ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. ҳамватанони азиз, умедворам ки ҳама каса хуб ва саломат ҳастедон. ба мардуми тоҷик хоҳиш ҳамин ки дар фейсбук обуна шаведон, натарседон. ман фейсбука маҳкам кардагиам. ба ғайр аз аллоҳ ва муҳаммад тағоев дигар ҳеҷ кас намедонад ки кӣ ба ман обуна шудагиаст. натарседон. лайки шумо дар кор нест. фақат иншоалло наворҳоро, хабарҳоро метавонедон дар фейсбуки муҳаммад тағоев даромада тамошо ва аз тамоми хабарҳои ҷаҳон бохабар бошедон. бори дигар такрор мекунам, натарсетон. ҳеҷ кас намебинад ба ғайр аз аллоҳ ва ман. дигар ягон инсон намедонад ки кӣ ба ман обуна шудагиаст. дирӯз 80 нафар обуна шуданд. алҳамдулиллоҳ. мардум бедор шуда истоданд. аз ҳаматон хоҳиш мекунам, мардуми шарифи тоҷик, обуна шаветон. мақсади мо ки мардуми мо бедор шаванд, аз зулму системи раҳмонов огоҳ бошанд. дигар мо ҳеҷ чӣ намехоҳем. ҳамватанони азиз, мо мехоҳем ки мардуми тоҷик соҳиби ҷойи кор, соҳиби зиндагии хуб дар назди падару модар, зану фарзанд ва ғайра хешу тавору ақрабо ҷойи кор пайдо кунанд. на ин ки ғулому дарбадару хок ба сару таъна шунави дигар миллатҳо бошанд. иншоаллоҳ раҳмон мо ҳатман мардумаморо ба ҷойи корӣ таъмин мекунем ва ин золимое ки дар тӯли 34 сол 35 сол барои миллати тоҷик ягон беҳбудӣ накарданд, инҳо ҳатман сарнагун хоҳанд шуд. албатта бо яроқу аслиҳа. дигар инҳо бо гуфтан ҳеҷ ҷо намераванд. мо иншоаллоҳ раҳмон нақша кашида истодаем. рӯзи вориди тоҷикистон шудан хело наздик аст. рӯзи фирори ин тӯдаи авбоши ҳаромзода хело наздик аст. ин тӯдаи тарсу, ин тӯдае ки ҷавонмардоро дарбадару хокбасар карда қасдан имрӯз бо модару хоҳару зани тоҷик кор гирифтанд. рӯзи фирори ин ҳаромзодаҳо, рӯзи боздошти инҳо, рӯзи безарар гаштани инҳо хело наздик аст. аз ҳаматон хоҳиш мекунам, натарсетон, обуна шаветон. бори дигар такрор мекунам, комментарии шумо, лайки шумо барои ман дар кор нест. фақат мақсади ман ҳамин ки шумо бояд бохабар бошен дар рӯи ҷаҳон чӣ гузашта истодааст. ва дар тоҷикистони азиза мо ин тӯдаи авбоши манғити ҳаромзода чӣ қадар зулму ситам доранд. бояд ҳамаи ин зулму ситамба бохабар бошем. ассалому алайкум.